ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. манзури шумо мегардад ҳозир якчанд намуд румолҳои туркӣ ва анамхе шлёпкаҳои занона турецкӣ ноям зимистона нархоша мефаҳмонам. Ин видеора ман аз бозори Корвон 4 дарвоза 4 рияди тиллобозор мешавад, қафои тиллобозор мешавад, тарафи хидиями тиллобозор. марҳамат биёед бобинед шлёпкаҳои фасони туркиро дидама хустум ба шумо низ нишон диҳам. шлёпкаҳотон ай чанд сум то чанд сума яка? ҳами ай 250 қиматиш чанда? То 400 сомона тоза турки якум сол. чӣ фасон. бо аз наздик биёед арзон мешавад. нархои донаша гуфтестиянд. шумо ин наздик биёед бо пратар ҳамроҳи савдогар мисол арзон мекунад, гапзанон кунед. ино чанди мардона? 320 сомонӣ. ина бинед фирмаи комфорт беҳад хушрӯ кожани. ай кроссовки найк чӣ? онаи найк 250 сомон ҳаст. инчунин дарҷа румолу шарфо инора амӯзима камакак нишон метиҳам. инаи шарфои аднатони ай чанд сума то чанд сумае? аз 20 сомон нохе боло шарф ҳастай. ина бинед чиқа шарфои хушрӯ ҳамаш евростил. ани ино чанданака шарфо? 55 сомон. чиай материалош? туnuka қавсай? тунуки мулоим будай. бозибо кадом намудо? анаи аднатони ҳози хушрӯ. ино чанди? шарфои беҳад хушрӯ. чӣ хеле гуфтам ҳамаш евростилан. ина бинед пас евростил беҳад светои хушрӯ. марҳамат кадомеша мегиред? ҳам маечни ҳастай, ҳам пахтагӣ ҳастай. 75 сомонӣ ҳам бо шифон ҳастай. бинед анаи намудо чи яка? анаи намудош 65 сомонӣ будяй. анам хел интихоби васеи шарф, румолу пойафзол ҳаст. омадед амин рияда як маротиба амин нуқтаи савдора бо аз наздик хутон бинед. инавай чандай сиёйку румолая наваем фасон. ин буд дӯстони азиз видеои мо дар бораи амхе шарфу румолҳои туркӣ. боқӣ саломат бошед. хайр.